Салом алейкум. Созай бачаҳо, хубен? Саломати хубай? Ҳама тинҷаи насрина созай. Чӣ ҳол дорен? Ку гап занен? Салом алейкум. Алейкум салом. Сози бародар, хуби? Саломати хубай? Насрина созай. Бародарҷонои ман, ку гап занен? Чӣ ҳол дорен? Нӯҳ одам як-якҷоя дуромадем, ягон гуфтаниё дорем, ку гап занен? Нӯҳ одам як-якҷоя лайкҳоро мезанем, шербачаҳо. Лайкҳоа мара гап нест, бародарҷон. Раҳмат барои дастгиритон. Ку гап занен, шербачаҳо? Чӣ ҳол дорем? Ман Солеҳ Ҳаким обод бошӣ, бародарҷон. Лайкҳоро мезанем, бародаро. Шерои нар ку кадом одаме ки иштирок дора, апа хаҳро акаву додаро, лайкҳоро мезанем, мегирем, лайкҳоро 10 мекунем, бо беҳтарин меша. Далши думи суҳбат мешавем. Ку гап занен, нашод конкурс чӣ гуфтане? Бародаро, конкурс билето рафтеста, насиб иншолло, плано расчето ба наздикияй. Билет 1000 рубл. Кадом бародарое ки билет мегиред, дер намонед, бигиред. Инами ҳарфи зард қати рафтестай, картаи май, ватсап май. Ина рафтай. Салом алейкум. Алейкум салом. Ёвон обод бошӣ, бародарҷон. Салом алейкум. Алейкум салом, бародарҷон, хуш омаден. Салом алейкум. Алейкум салом. Ака эфир часпиде сайранги. Намедонам, бародарҷон, эфир начаспидестай, барои ки ина ман худам гапотона хондестам, эфир чотки рафтестай ку. Мумкини хехе кестам барои ман шеринам. Ака эфир нор кубе фики эфира пас нихе поён кунум. Чӣ нишон мета, бародаро? Кубе ку чӣ хелай? Эфир чӣ хелай? Не эфир сада яка. Боши бародаро, обод бошен. Хай мумкин бародар нафаҳмида. Лайкҳоро мезанем, шерои нар далша айдими суҳбат мешем. Фақат бародарҷонои ман инами билета мехарем, иншолло ба наздикӣ бозӣ сар меша. Бисёриётон соҳиби шоҳҷоиза мешавед, соҳиби консонер халаденигам хе занг мезанед, канали Ёвон тиҷӣ халаденика биги хонаи мо бар бимон. Ёки консонер, ёки стирали машина. Мунис, спасибо, родной. Ёки консонер, халаденик, стирали машина бар хонаи мода бимон. Кадом одаме ки пул мебура, карташ даст срочно ҳамун рӯз пулош мезгара. Насиб иншолло ай 2-3 карта як-якҷоя пони пулошо мезгаронем. Бе ташвиш, бародарҷонов. Пулотон ягон майда долга намекаша. Ягон майда долга намекаша. 3-4 рӯз вапше намекаша. Кадом одамое ки билет гирифтан айма, ма долга кашидаги нестам, хайхшон медонам, барои ки нами билета пула мепартоя, билета мумкин я ним саат пас, ёки 20 минут пас, 10 минут пас таб билет чароӣ мекунам. 2-3 рӯз намекашам. Ба ҳамин хотир, бародарҷонои ман, чӣ хеле ки ҳами билета роӣ мекунам, ҳамун хел чира роӣ мекунам. Ака Мерседеса бурад. Чӣ? Барад? Да. Гап нест, бародарҷон. Насибта боша, иншолло. Иншолло. Солеҳ. Ака хонаи мода халаденник нестай намеша. Намеша 1000 рубл бутем. Бародарҷон, кадоме ки билет мехара, ҳамон одамда насиб кунам бизанам. Бародарҷонои ман, билет ҳаст. Ҳо акаҷон, билет ҳаст. Ина онҷа ватсап ман рӯи кадистам. Чӣ ман рӯи кадистам? Картаи Сбербанк ман рӯи кадистам. Бародарҷонов, бидроин ҳамунҷада.
ҳамаш қоида яйна ба ҳарфи зард мерава, ба ҳарфи зард мерава, онамҷа ёвон тиҷияй ку. Ина нигоҳ кунед, ина рафтак, ина нигоҳ ку. Хуш омаден ба канали ёвон тиҷӣ 7939 Сбербанк WhatsApp поёнгиш картаи Душанбе Ситиай. Эфир бародаро гуфтестан часпидестай ку, я ма ақибтар бишинем бахшиш дар барое ки эфир гуфтестан часпидестай чӣ хеле шидестай. Шерои нар 15 одамем лайк 15 обод бошен. Кадом одаме ки медроя лайка мезана ҳазор раҳмати калом. Бародарҷонои ма ки бошен бозикай иншоллоҳ ба наздикӣ акаҷон, ба наздикӣ сараш мекунем бе ташвиш. Ҳама бародаро бисёр одамо медонед чӣ хеле кардагиам, билета зайнид кардагиам, инихе кардагиам да гуфтагиам ки билети 2222 мақсад зайнид бинавис. Ман дар компютер зайнид мақсад навистагиам, мисол да навистагиам ки билети 10:00 ман дар зайнид ки зайнид кардагиам, билети мисол ҳам хеле билетҳоро зайнид кардагиам, ман дар компютер зайнид кардагиам. Ба ҳамин хотир ки бисёр бародаро мегӯянд ки мақсад мо охироношда мегирем, мевисису бигирем бародаро, чира чӣ зера зайнид мекунем бигирем, насиб иншоллоҳ ба наздикӣ сар меша. Приз чияй охи? Бародарҷони ма приз 5 та мошина, 2 мерседеси деонаи баъда видеора бидро тамошо ку. Мерседесои гарени объёмаи ба бо чӣ дорум, я астраҷи дорум, я та BMW спортивни молодёжни дорум ва я та Camry 2 дорум. Бо чӣ дорум 30 дона чӣ дорум консонер 10 дона холодильник 10 дона стирали машина, инами доставка қатъияй то любой вилоята доставка қатъияй. Бас 30 та $100 дорум, 20 та $5000 дорум. Количествои билет ман камай, количествои билет ман 3000 билет 1000 сумяй. Окей, шамшуда салом гугу гап нестай бародарҷон, дидимаш саломаш мегӯм. Бародаро ду такам лайка 20 мекунем, дал шайдими суҳбат мерем. Бародарое ки пул партофтаниян онамҷа да ёвон тиҷӣ рафтестай, она ҳам картам рафтестай, ҳам Душанбе Сити корти миллӣ. Бародарҷоно бидроен, дер намонед, билет бигиред. Фақат айдими дастгирӣ шед. Бародарҷоное ки дар эфирен мегирем, эфира як падилица мекунем, тамоми шиносо дароӣ мекунем, бо ваёан медроян, бо хабар мешан, хеле беҳтарин меша. Салом Наимҷон барат, салом Наимҷон бураҷон, лайка биги гап нестай, обод боши шери нар. О бача башкай бози сармешаб чӣ не номи Путин насиб иншоллоҳ ба наздикӣ. Короче конкурс бомба, обод боши шери нар. Конкурс иншоллоҳ бомбай бародаро, конкурс иншоллоҳ бомбай. Фақат падилица мекунем, полни падилица мекунем, тамоми шиносоро пайваст мекунем ки бидроян инами на самим дели конкурс бомба. Чӣ бигӯ бародаро, нигоҳ ки ман 3000 дона билет мондам, просто инахе ку инахе мо просто гаптон мезанем, инахе бигиред мошинои мара ҳисоб китоб кунед, призои мара ҳисоб китоб кунед, просто инахе бигӯ ки ака ҳами чиз туда чӣ мемона. Бародарҷоно бовар мекунед ман инами конкурс инами мондагим, худо дурӯғгӯ накуна ку мақсад ки ман агар 3500 ё ки 4000 дона билет мемондум, мегуфтум ки хай мемонам, я чӣ мемонам, я 100,000 ё ки 50,000 80,000 мемонам. бовар ки инамира 3000 дона кардам ки ман поли ами бародарон қати мақсад я чишем ба иншоллоҳ бо сараш метем. Мақсад ба 3.5 та бо мошинои зизала мемонем, ба 3.5 та сараш метем. ба ҳамин хотир гуфтем ки я 3000 сартем шавзирашда. бомба маем ҷамик бародарҷон, кадоме боши ҷамикҷон, шери нар обод боши. ҷамик шинос бисёр дорум, бо рафиқ бисёр дорум, кадом ҷамике боши обод боши шери нар. раҳмат барои суханот, раҳмат барои суханои хубот. Ака гап нестай, бошен обод бошен бародаро.
лайка бегирем, неми си мекунем. ҳоз инамиҷа бародарое ки иштирок дорем мегирем, лайка си мекунем, бо гарини беҳтарин мешавад. дал шаҳидими суҳбат мешавем бародарои ман. кадом одаме ки картара пурсидестай ба ҳарфи зард картаона рафтестай, ба ҳарфи зард рафтестай, ҳам душанбесите ҳам карта бародарҷонои ман. бисёр бародаро гуфтанд ки ака эфира дертар ка, ака эфира саатҳои чӣ дак саатҳои 11 дака мо ай кор дер мебурем. ба хотири шумо ҳамин саатҳои 11-12 тоҷикистон кардестем да ва ён мақсад успед кунам бародарое ки дар москваан ку барои ҳам бародаро кардестем ки мақсад ва ён успед кунам бидроян. мо бисёр саатҳои 8-7 мекардем ва ё уже кор данда. иншолло мекунӣ конкурс, иншолло мегзара, иншолло мекунӣ конкурс, иншолло мезгара, иншолло садфоиза бародар. ягон чун ноумед нестем. рӯзужда рафтестай, мо бигем ки рӯзужда билетомон нарафтеста боша, дигар гарени рафтестай, чоткия ҳар як чида иншолло сабр кардан кора мешава. салом алейкум шери нар биги лайка, гап нестай, обод бошӣ бародарҷони ман. бародарое ки нав омада омадагием ҳамин лайки бепулаку мегирем, си мекунем, дигар ягон хизмат нестай шумода. ман барои шумо иншолло ба наздикӣ бо конкурси бепул сар метавом. просто так медурем, нехи я суҳбат мекунем, я менависем, яке соҳиби шод мешем. охи бародарҷонои ман ки бошен видеоро падилитса мекунем, эфира мегирем, падилитса мекунем. салом бародар. алейкум салом шароф сози хуби шерина. салом алейкум ҳамшаҳр сози хуби саломатиё кору боло ҳама хубай. ҳичи қариб омадай бозӣ насиб иншолло ака чиба не лайкора мегирем, си мекунем, бозӣ гаррени паҳ меша, бо бовар ки дастгирӣ ҷон меша. ҳама уже мефаҳмад ки бозии мо қариб омадай бародарҷонон. иншолло давом мекунем. мегум ака баъд конкурси зур мегзара. умин гап нестай бародарҷон. худо нигаҳбонут шеринар. бародар кору ичи наздик омадай билет бигирем. шеринар билет бигирем. ба худо билет гирифтестан, ҳар рӯз билет гирифтестан. мақсад ягон одам ягон чи мақсад чӣ нашава. ма инами хекуб барои ҳар як пуле гирифтагии шумо ма ҳар рӯз эфир даем, ҳар рӯз ролик партофтестам, ҷавоб мегӯм барои пулои шумо. просто таги хеле бисёр одамо мебинанд ма 50 та мегирам, қариб наздик омада, ҳеҷ гап надора. охи бигирен, иншолло қариб меояд. ами шумо ҳаматон агар бигирен уже сар мешавад. шумо бисёр одамотон мегӯянд ки қариб омадай, қариб омадай. ҳар як одаме ки чемай қариб омада гуфтана бигирем, сраза бозира мо уже маълум мекунем, бозира сурокча мемонем. мисол мо мебинем ки мисол да 500 та мода, 1000 та мода бародарҷоно мақсад бозор не, бозори дигар бозимона мақсад қарор додем. сраза қарорш мете уже билет тамом мешавад. ба ҳамин хотир ждат накунед, бигиред. салом алейкум раҳматуллоҳи ва баракату. сози хуби корот хубай радной. шукронаи аллоҳ хутон созе дака саломатиё хубай. насиб саҳар 5 мегирам. гап нестай бародарҷоно, бигирем бе ташвиш, иншолло ҳамаш хуб мешавад. фақат шумо гирифтан гиред. шумо бе ташвиш билет гирифтан гиред. лайкая мезанем, си мекунем, бо дал шаҳидими суҳбат мешем бародарҷонои ман. ака конкурс бепул кай? иншолло ба наздикӣ, иншолло инами мақсад ҳозир чиш мекунем насиб инсо. иншолло бародарҷон. ҷамик дом 179, ҷамик дом 179, ҷамик.
جمعی کی باشد اون 179 جامیک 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 جان اگر جامیکی خودمان باشه بگو جامیکی خودمانیم برای کی راستی جامیک یک قیمت نشناخته است اما چی حال داری جامیک جان شناختم شری نه شناختم جامیک جان شناختم تا اکا جان شناختم 100% شناختم مقصد چی خیلی اکو جامیک بسیاره جمشید یا همش می نویستن سازه سلام اکا با قبل گاب نیست برادر جانو برای دستگیری تون گاب تو ندارم خودمونی گاب نیست جامیک جان کم ترک نشناختم بخشیش برادر جانوی من کو گپ زنید نشد کنکورسگون چی گپ زنید چی گفتنی دارید کو یا صحبت کنید بعد اونا مجدد نگاه کنید کدام آدمی که مقصد ماشینا را تماشا کردنه نگاه کنید نام کبوتک رفته یوون تیجی نام کبوتک رفته نام کبوتک در بالاش در یک بار میجخی ماشینا را پولین تماشا میکنی خیلی تماشا نکرده باشین با اگر بفورتونه که با درنوی سلاماشا بینیم همشا بینیم میدرویم درنوی چی میدرویم درون سایت میدره همش همه گاب نیست عباد باشی جامیک جان با درونش میدره خوش وقت تماشا میکنه سلاموی درونش همشا خوی دوی سلام علیک یابون با پیش عباد باشی برادر جان سلام بگی لایک بعد سخنایی چی سلام بگی لایک بعد سخن چی داری؟ گپ نیست برادر جونی من برای تو 3 بار سخن میکنم 5 ماشین دارم 2 تا مرسدس ابیوم автомат баклажони свет сери свет я та астраджи сиёҳ я та бмв спортивный мотор 2.5 сиёҳ я та кемри 2 саб сафед бародарҷони ман ки боши 10 халадини 10 кансане 10 та стирали машина даставкаш қатияй баъд 30 та $100 дорум 20 та $5000 дорум билет 1000 рубл бародарҷоноб ба амбид мекунем ки дер намонем иншоллоҳ ба наздикӣ мегӯем ки каяй ба ҳамин хотир дер намонед шербачаҳо салом биги лайка баъд салом додар созӣ хорхор шукронаи аллоҳ акаҷон аз шумо мепурсем лайки сиима ки мезана мо ҳозир мебинем бародарҷонои ман чандта билетай 3000 донае ҷамикҷон 3000 донае мақсад бисёриё 3,5-4,000 дона монда ман гуфтам я 3000 дона монда мақсад бо ваҳрияам бисёрай баъд бо мошинамон гарани чоткияй ба худо мошинамон бовар мекунед кадом одаме ки мерседес инами баклаҷони светай мерседес инвача инами любой мошин ма мегира мебара маъқулаш намешава ку мега ака ҳамин мошинта намешава ман битмуд пулма бигирам ман ини хели шумора дабро метавам ба хотире ки ай мошинон дилам пурай ҳамин мерседесон яташ вагона яташ дигаш бовар ки нами чанд сол шид дар дасти як одамай ҳай мекуна вақте мошина як одамай ка хитон бидоне ки чихе мошин гарини бад мегарда вақте уже чанд одамай ка мошин расво мешава бародаро оли мошин ёонда ҳамаш дар ёона қой дави мошини сиёҳи бақалаҷони све дар дасти хидмай сериш дар дасти аму я бародар мунай далшиш аму я ҷуда мондагия кемри пемри мондагия а мерседес дасти хидмдай се билет монбаҷ гап нестай ҷамикҷон иншолло гап нестай кадом одаме ки билет мегира бачаҳо бигирен ё ке мақсад се билет монбаҷ гап нестай мақсад ки бисёр одамо зайнит кардагиян ҷавоб мегӯянд барои зайнитшон мегӯянд ки мада 10 билет монд не ки фақат шиносон
Фақат ёру рафиқои мақсад аид Москва занг мезананд, аид чанд ҷо занг мезананд, 10 билет мон, инем хеле номератсияра бумон, ма дар компютер зайнид навистагием. Барои ҳамун шиносои ма ҳами хеле чӣ мекунанд, ба чӣ гуфтаем, ба бародарое ки бисёраш мегӯянд ки ака ба наздикӣ насиб иншоалло агар биромад ки бозӣ каяй, мо мегирем 10-таи 20-таи. Лекин бародарҷоно, шумо бигиренда мо уже таб сразу маълум кунем ша. Ҳамад уже охирони чира ждат накунем. Афсӯс зарплата дертар мешавад. Ҳама нормалия ҷамикҷон, шери нар обод боши, любое время занг бизан, билет барои ту тайёрае. Любое время. Занг бизан, билет барои ту тайёрае. ҳаждаҳ нолу панҷ наваду шаш зайнид ки ҷамикҷон, бародарҷон, зайнита ихе мекунанд. Зайнита мақсад ай ҳазор боло, барое ки уже та то 700 омадай. Ай ҳазор боло, мисол ту бигӯ ки 10.02 зайнид ки бо 3 билет бигирӣ. Агар бигӯ 10.02 зайнид ки мисол 4 дира зайнид ки 3000 зайнид ки мисол 20.00 зайнид ки ини хеле зайнид карда меша бародарҷони ман. Салом ака. Алейкум салом Абубакр, хуш омадӣ бародарҷон. Салом брат, чанд билет, чанд приз? Бародарҷони ман 80 та приза, 5 мошини гизалаи бадай. Бародарҷон успед кунем, фақат успед кунем ки мақсад бо нагем ки бозӣ сар шид, мо дер мондем. Бисёр бародаро бозӣ саршавиша мегӯянд ки чӣ кар бигирен, уже айҳози бачаҳои чанд ҷо уже гирифтесиям. Салом ака, сӯзи шукрона алло акаҷон. Ай шумо пурсем. мошин дар куҷо? Бародарҷон, мошин дар Тоҷикистон. Салом алейкум. Чо кади братон? Ҳичи не бародарҷон, баха чико кунам бародар? бисёр бародаро мегӯянд ки дар эфир ака чӣ ба тура ҳама мешиноса? Мегӯм чӣ мара ҳама мешиноса? Мегӯяд ки кадом одаме ки гап мезана, мисол номша мегирӣ, мисол мегӣ. Сози баха бародарҷон, сози мисол Сулаймон бародарҷон, сози Дурандеш бародарҷон. Мақсад ман ҳама қати ҳамихе гап мезанам, ростӣ намешиносам бисёриша. Хай бародар мегӯмша, ака мегӯмша, мисол додар мегӯмша. Вай ҳама шиносои ман нестай мақсад. Бисёриҳам хеле хиёл мекунам фақат шиносон дуромада бозӣ дорад. Ҳо ака. Президента гап мезани шеринар ба чибани акаҷон дарёвона. Ҳо акаҷон дарёвона. Призом акаҷон 5 та мошина, 1 та Астраҷай, 2 та Мерседеси объёми чётки ҳамҷа будро видеоша полни қати салонош тамошо ку, 1 та BMW спортивния, 1 та дига Camry 2. Баъд 10 холодильник, 10 кондиционер, 10 та стиральная машина, любой вилоят доставкаш қатия, 30 та $100, 250 $, билет 1000 рублай. Мумкин инами саҳар, иншоалло саҳар бародарҷоно ай 700 боло фақат билет бенависам, ба хотире ки уже тамом шуда то 700. Агар ай 700 поён навистам, мақсад ман шумода дурӯғ гуфтам, значи барои шумо ки ҳамин қадар билет рафта. Лекин саҳар маълум меша, ай саҳар гуфтестам маълум меша, ба ман мебурам дар эфир, дар чи видео мекунам ки бародарҷоно хай ҳамин қадар билет рафт.
Махкамбек акам салом алейкум. Сози хуби саломатет хубай настрин. Созай чи ҳол дори акаҷон? Шинохтун такаҷон рости дар инҷа хорхор навистагӣ дар чи ном дора? Аму номудами хилай нашинохтум такаҷон. ирӯз акаҷон билет гирифти акай маҳкам гуфтанам шогирдон гуфтанд ки акай маҳкам занг зада буд билет харида буд. гуфтам хай созай гуфтанд салом гуфтакта. Обод боши акаҷон. салом алейкум сози брат маям Насим Почохонов. Насим Почохонов туғрияи бологӣ та ҳукм додарам. Кадом бологӣ та ҳукм додарам. Кадом бологӣ ма ҳукм Насимҷон нафаҳмидам вообще гапта. Салом алейкум сози брат маям Насим Почохонов. Гап нестай ака, гап нестай. Рости кондитсионер дар румай киндаи синам ях кард барои ҳамин акаҷон. Киндаи кондитсионер рӯ баром истодагӣ барои ҳамин. шумо ёмон мешиносиш. Бародарҷон рости гапта нафаҳмидам айсар бинавис. Боши гап нестай акай маҳкам. Обод боши бародарҷон. лабай додарам гап нестай акаҷон. Лабай ака. гӯш кардистам акаҷон. ҳозир ҷамикҷон ака занг мезанам дар эфиру мақсад бардоштум гуфтам бардорам бо наги набардошти дар эфир нигоҳам дорӣ. ҳозир занг мезанам акаҷон. майла? Майлаш ҳама билетҳоро зайнед ки иншоалло чит мекунам. бахшиш бародаро ман хай мақсад шумо қатима суҳбат дорем. ин бародар камтар занг зад ки билет зайнед кардиста ба он хотир бароштам. сухана нашикастӣ. ҳама 100% акаҷон салом алейкум. Алейкум салом бародар хуш омадӣ. бародаро хая 5 минути дигар чақчақ мекунем ки ба хотире ки ада ако нав дуромадиян нигоҳ доранд тамошо доранд суҳбат кардистиян. мақсад ҳозир сироз бубурем ниюдоб намеша. ба ҳамин хотир я 5 минут 10 минут чақчақ мекунем. 5 минути дигар я чақчақ мекунем. кадом одаме ки ягон гуфтаниё дошта боша гап зана нашод конкурс ба мебуроем. Чи сум билет? Чанд сум билет? бародарҷон билет 1000 рубл. номҷада картаи ма рафтестай. картаи Сбербанкам қатъи Душанбе ситим рафтестай бародарҷоно. номҷа ёвон тиҷи дар байн буромадестай куна ёвон тиҷи 79 рафтестай. как раз бо лайко чил меша мебуроем мерем лайка мондум. гап нестай. бародарҷон обод бошӣ. шумо ёвон шоми ёвон дурӯғгӯ. ман ҳеҷ гапи туро нафаҳмидам. ё ки ту мара дурӯғгӯ гуфтеси ё ки шоми ёвон ягон чӣ гуфтеси бародарҷон бахшиш гарани шоми ёвон дурӯғгӯ. акаҷон бахшиш ҳамон гапта айсар бинавис. чанд приз акаҷон? 80 дона приза 5 та шоҳҷоиза.
10 холодильника, 10 кондиционера, 10 та стиральной машина, доставка любой вилоята $300, 25,000, баъд 5 мошина, я Астраджа, я Кемрия, я БМВ, я Мерседеси бақлаҷони Суета, я Мерседеси серия онҷа будро ҳамаша тамошо мекунӣ. Дурӯғ намега, дурӯғ намега, ҳаққа. бародарое ки мақсад айрӯи ман дар рифиқати ягонта разбор мешед чӣ мешед, илтимос бахшиш мепурсам. мақсад ки раҳмат барои ҳамин дастгиритон. Кадом одаме ки дар байни эфир медурад чизе менависад, чизе мега, ҳеч нагем бародарҷоно, ҳама 100%. мақсад ки сарта ба сари ҳама бимонӣ, мақсади саломатитаи даст метӣ. Ба ҳамин хотир мон кадоме чизе мегам, мон гуфтам мегира, охи дамшо назанем бародарҷоно. бародаро гап занем, бародарое ки ватсапа пурсидестен қатъи карта унамуҷа ва номерон роӣ кардестам, уно ҳам номеро май, ҳам чӣ май, ҳам ватсап май, ҳам картаи Сбербанкам пайваст кардаге, унамуҷа ба ҳарфи зар рафтеста. додарам ма телма мекушам, салом ба пеш. гап нест акаҷон, обод бошӣ, ягон хизмат чӣ зангам бизан. бозӣ кай, бозӣ бародарҷон, иншоллоҳ ба наздикӣ нами рафтеста, насиб иншоллоҳ ба наздикӣ қарорш метем. мақсад ки билетҳоро ажда дорем ки билетҳо кам мона, мақсад мо мегирем, маълумаш мекунем, то вақта шаб тамом мешавад. созӣ дар куҷо мешавад? бозӣ дар Душанбе мешавад бародарҷон. окей братам, обод бошӣ. шумо ёвониё дурӯғ мегӯед. 13 декабр 20 билет гирифтум. гӯшид бародарҷон, ай кӣ гирифтӣ, ай касе гирифтӣ, нагирифтӣ, чӣ хеле гирифтӣ, ман намедонам. лекин бародарҷон, гарени хато менавистӣ, бахшиш да, гарени хато менавистӣ. хай мумкин айби телефон та бисёр телефонҳоро менависӣ, мегӣ я чӣ парто мегӣ, навистагиҳои сингӣ нотуғрӣ мешавад. мумкин ба ҳамин хотира бахшиш да, мақсад ҳамон я бибин чӣ хел навистам, туғрӣ навистам ё нотуғрӣ навистам, барои ки акасозӣ шукрона. алла акаҷон, ай шумо пурсем. бародарҷони ма, ба ай кадом одаме гирифтӣ, ай ҳамон мақсад чико, ай ҳамон биби акаҷон, мақсад ай ма билет нагирифтӣ ку. да ҳамон одам худаш бинавис. мумкин хай ягон таи дига ай Раҷабтеве гирифтаги чӣ, ай ҳамон Раҷабтеве, ай ягон бозӣ мондаге, маем ай ягон бозӣ мондагим, дига ягон одам бозӣ мондагӣ нестай. кадом одамое ки мақсад картаро намефаҳманд, қатъи ватсап онҷа дар рафтеста ба ҳарфи зард. самир немаъруф немаъруф туғри акай парвиз ҳамаш ништякай.
шукрона алло акай парвиз худосозӣ саломатои хубай насилин созай инам якам та гуфтем я 20 минута эфир кинем ки хишан 30 минут чид ба ҳамин хотире ки ада ако ҳамиҷода истодем ба ҳамон хотир камтар истодем гуфтем хай бо яке ягон гуфтаниё дорам барои ҳамон корти миллӣ чанд сум корти миллӣ чанд сум гузаронум сомонӣ борад бародарҷон чанд билет мегирӣ мақсад агар як дона бигирӣ 150 сум ду дона бигирӣ 300 сум ҳамин як донаш 150 сум аст донаш 150 сум бародарҷон мақсад чанд дона билете мегирӣ рӯӣ ку номи билета рӯӣ ку картата менависем рӯӣ мекунем беташвиш аким салому алайкум брат бозӣ кай меша бозӣ иншоллоҳ ба наздикӣ акаҷон иншоллоҳ насиб иншоллоҳ ба наздикӣ нем бародаро ҳама билет харидеса насиб иншоллоҳ сар мекунем акасозӣ шукрона аллоҳ е бача додарон гап натарин иқболай гап нестай обод бошӣ бародарҷон барои лайкот раҳмати калом акай парвиз агар эфирда бошӣ мақсад гуфта будем ки билет чикинед ҳамо одамои шинос билетҳоро зайнид кадестиян ҳамо рақамора агар гирифтанӣ бошед мақсад билет гирифтанӣ бошед дар компютер одамое ки зайнид мекунанд дар компютер ҳамон номератсиҳоро мо зайнид навистагем акаҷон агар гирифтанӣ бошед мақсад ҳамунҷа дар чанд дона мегирем мақсад ҳамунҷа зайнид бинависем дар компютер ки ба хотире ки ҳамон билетҳоро мо нафурӯшем нави аду бародари дигар ай москва занг зад ҳамин аду билета гуфт зайнид ки гуфтум дар сабпишени рӯӣ ку ман мегирам компютерда сохранӣ мекунам зайнид мекунам мемонам он номериро мо ягонтада наметем да кадом одаме ки мақсад зайнид мекунам тоқа шиносое ки бародарое ки мешиносем ҳамаи мо иҷода бародарем ҳама мақсад ҳурмат мекунем бародарое ки ҳастанд мақсад мегӯянд ки ҳамин билетҳоро зайнид ки ба ҳамон хотир зайнид мекунем ака одамое ки намешиносем ба чӣ хотир зайнид карда намешавад ки мақсад мо яке зайнид мекунем айни бозира сар доданда и бародароро мегӯем ки билетотонро бигиред ки яке намегиранд ба мегӣ ки ини қабилияти дигар монда ба не сериёз намешавад ба ҳамин хотир брат ихелӣ накун чӣ хелӣ накунам бародарҷони ман ту бугӯ и бозӣ бародарӣ надорад акаҷони ман иҷа ягон кори чиш нестай просто ҳамин зайнид менависанд ку ма бозима агар бозима нигоҳ ки ма бугум ки ин рӯз мисол да ин рӯз бозор боша ҳамин рӯз бозор боша мисол мегӯм ки бозори дигар бози май ку ҳамин рӯз уже пулшона мефуранд агар ҳамин рӯз нафуранд билетҳошона шаб мефурӯшам беташвиш бародарҷонои ман беташвиш зинда бошӣ братишка ба пеш обод бошӣ бозӣ мекунӣ ба оҷира бутӣ ба кира бародарҷон оҷии ростӣ нашинохтум нафаҳмидум гапта бахшияи сар гап мезадем навистӣ ки бозӣ мекунӣ ба очират бутӣ ба очират бутам бародарҷон намехел аяк лав билет рафтестай ба як хел одамой ҳамин хелайда ранге ки номери мошин маҳқулайтаку мегӣ ки ака мада мисол 20:00 буте 4:01 бутем ҳамин хели бародаро мақсад ҳастанд одамое ки намехел билет мепартояд мега акай нама билет партам 5 та билетам буте 20:01 буте 21:11 буте мақсад ҳамхели ман мегирам компютерда ман шанг партофтан мегирам бародарҷоно хай и
мегум суханшона нашканам ба ҳамин хотир метавон бародаро инда боши братишка ба пеш ака билет 2022-22-25-00 3000 зайни кардагием холназар ма гап нест акаҷон холназар зайни чӣ кардагием дар компютер иншолло ба қарибги ҳамин як ҳафта мондаанда може ҳед мегем билетота бигир барори кор акаҷон гап нест бародар брат ин ҷамикҷон бародарҷони ма 3000 қатъи 2000 гирифтагиян бахшиш дар ватсапон бинавис иншолло ма дар компютер нишонот метавам мақсад бо гапот мезанам ки кадом номера зайнед ки зайнед мекунам бахшиш ҷамикҷон ҳами 2000 гуфтагита қатъи 3000 зайнед кардагиян ҳами яда шиносай занг задагиян зайнед кардагиян да ба ҳамин хотир гуфтум бугумта уна болора нигоҳ ка ҳамон одаме ки зайнед кардагия ҳамон навистагия ака номери мошин дигаи бозе бояд честна бародарҷони ма акаҷони ма бахшиш баъзе одамо да ҳамин хел чӣ мекунанд бисёр одамо ина кадоме ки билет мегиранд бисёр одамо аҳамияте чӣ хел билет мегиранд мақсад ина билета роӣ када мегӯяд 3 дона билет бите ака мақсад надори 2000 мақсад 2001 надори вақте ки нестай бохай бояд чӣ дига мегирад ман мегӯям ки мисол ман мегӯям ки 800 мисол 900 1001 ин ё мондагай ба аявая вай падбор мекуна мегира а вақте ки мақсад вай бародар гуфтеса ки ҳамин номератсиёра бите уже та вай да интерес найда интерес най ки ҳамин номеро мезана интерес найда барои интереснагиш ва бисёр бародарон пул мепартояд мега аяк лав бутӣ мақсад ҳами аяк лав бутӣ бирава ҳастаи хело дар насибот боша бародарҷон як ҳам боша мезанад 10 ҳам боша мезанад 20 ҳам боша мезанад насибта набоша илоирам 4 та 0 биги намезанад акаҷони ма ака биги лайка аз шерои нари ёвон обод бошӣ бародарҷони ма салом ака аллоҳ бо шуморо нигаҳ доро ҳамон номерое ки бародарон заказ мекунанд барое ки акаҷон хайне мегуфтум то накуна навай сар барои ҳамун суҳбат кардам ки ҳами хелиам интерес намекунам ина туда мерай мақсад я чӣ мерай ина мисол номергирӣ мерай номери дастӣ мефурад падбор мекунӣ номертаку хай бародарон ҳамун хел падбор мекунам ба хотири ҳамун ҳамадаи хелӣ нестай мақсад чӣ хел бугум ҳамадаи хелӣ нестай ина мисол агар ту билета мепартоӣ бародарҷон ту билета мепартоӣ меги ака мада 2001 бите мақсад агар 2001 холӣ боша метавонад агар яке 800 холӣ боша метавонад 700 холӣ боша метавонад 900 холӣ боша метавонад мақсад агар холӣ набоша мегӯм холӣ нестай ҳамин билета харидагиам ихе нестай ки ака мақсад ҳамин билета обязательно бите вайра харидагӣ боша мо вайра дига дода наметавонем бародарҷони ма салом ака аллоҳ хай бародарҷонон гуфтем 30 минут я суҳбат мекунем худаш 45 минут чи 40-45 минут чи кадом одаме ки лайка задаги неста мегирем лайка 45 мекунем ҳамаро хоби хуш мегем худованд ғариборо ҳамаша нигаҳбон боша ҳама обод бошем бародарҷонои ман дар паноҳи аллоҳ худо ҳамата нигаҳ дорад
با انشالله نصیب با پگاه ефir دهیم. امین باشی برادر جان.